Хеле мегум созӣ, ай бача, дил набозӣ. Хеле мегум созӣ. Мешава шикри хитоб инҷо майда майда шумо кайсем. Худи сози хуби ҳансим. Ту ҳами кӯдакӣ бетақдир будӣ. Нагу, акл нагу. Хе. Ман тақдир меёфтум, амаким ҳайталӣ мешуд. Апа, вообще аллахон нашен, ҷиян қатима ина полный ход ма армияда тайёрш кестам. Тамошо ку, чӣ хела. Таърих нақл менад дар бораи ҷанговаре, ки воҳимааш то ҳозира мондагӣ буд. Марҳабо, шавара. Мега, оли ту пушаймон мешавӣ, ранги ман намеёвӣ. Якумш, ранги ту дига дар кор нест. Дуюмаш, бачаҳои 2000-ум, 2005 калон шудастиянд, мардак шудастиянд. Ту бошӣ, кал шудастӣ, шикамдор шудастӣ. Барои ҳамин, кӣ байни маву ту пушаймон меша, номаълум, вопрос остаётся открытым. То, что ма вообще тарафи ту нигоҳ кардам, это благотворительный жест был. Ин навор танҳо барои мардҳоа. Мехоҳед, ки мардонагитон мисли анами коробка, нами оҳани ворента бақувват боша? Инами чиз барои простатит, хунук гирифтагӣ, шамолхӯрдагӣ, ҳамин хел чиё ёрдам мекунад. Агар шумо бихоҳед ҳамин чиза бо гарантӣ оригиналша пайдо кунед, бо мутахассисҳои Шифофармо ба тамос бароед. Номерҳо дар шапка профил ё ин ки дар рӯи экран мешаванд. Агар ки пайдо накардем, дар комментария WhatsApp нависед, мо худи ҳозир ба шумо рақамҳои WhatsAppро равон мекунем. Алишерша? Э, бача, чӣ хели, э, ту и қак будӣ, чӣ хел калон шудай? Дар куҷо мегардӣ? Майда будӣ, чӣ хели там мезадӣ ку, куй ата биза? Биза, э, ата. Я сақ биза, охи чия? Биза, э. Э, бача, сақ биза, бача, калон шудай, охи. Сақ биза, э. Ва, кай ҷума! Чанд бор гуфтум, амира, нанӯш, бас ки рӯш варам кадай. Э, айҷа центр кучидан дар корай. Алишерча? Як кас кори равон кунен, акамҷада. Алишер чӣ? Э, бача, ту чӣ калон шидай? Нашинохтумаде. Майда ча буди, агане майдак будӣ. Э, я прикол доштем ку, мегуфтем: «Алишерча, биза, биза, биза», мегуфтем ку. Э, биза, як биза. Э, бача, биза. Сахттар биза, э, Алишер, издеваться кардеста. Э, бача, охи тай чӣ майдак будӣ? Э, Алишер, серьёзно, биза, бача, тура болоянг мегуфтему. Болоянг. Алишербек Мурсаев, трехкратный чемпион Таджикистана. Бегаи шанбе, наконец-то, пага единственный выходной. То бегаҳа хоб мерам, хоби я ҳафтаинама полный кайф карда хобма мегирам. Бихе, айшар мешужем, ҷиниёра. Братчика, даму репут меги падари пири арусума. Даиҷа нафаҳмидам, падари арусу пирай ё ки арусу пирай? Падари пири арус. Падари пири арусу. Арусу пироха ё ки падараш пир? А, значит, аруси пири падарот ҳамихе? Падари пири арусу. Падари пири арусу, падари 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 арусу пирая? Ма фикр мекунам, арусу пира ё падараш пира? Мақсад мегуфт хулиганӣ. Падари пири арусу мегуфт хулиганӣ нака? Як шахс дод падари пири арусу. Вай худаш да мадраса калон шудага. Апаҷон, ош шумо. Биши, қачақчақ кунем. Наметавонам охи, шефа миҷада. Ман нав вақти обед ёфтум. Камтар вақт мегира, бишӣ. Майлиш. Ба фикрам, турам гишнаӣ. О, марам обед накардам. Ака, созӣ? Паншериам минут бес. Лабай. Иҷа мерем ҷурот, уҷа мерем ҷурот. Мемон ахи мо як бор тоқа бишинем, ягон гапи дилмона гап занем. Сабрина, ё рафиқҳои ҷонии ман, ёро ман сирка наметонам, ё мада бародарам. Шери нарай. Ба худо. Пӯстай нохун ҷидо ка намешавад. Ё ҳам берунакда мешинанд, бози худмон медорем, ягон чизак мехӯрем, баъд ёро меё мегирем. Юсуф Ғолиб, широз муми. Вақте ки духтаро мегузанд. Релакс. Хуби? Шор. Натарс. Вақте ки бачаҳо мегузанд. Тугма буд, ака, тугма буд. Точно? Тугма буд. Биё параде. Хе, тигма то обрума. Хе, тигма то обрума. Э бача, ман туро чанд бор бифаҳмонам? Изо намекашай, бо чашмон булуқ кардаги ман нигоҳ кардисад. Куҷоро нигоҳ дорай, бача? Ман девон хел гап задисам. Отаузе гуфтаем ки Хаб, то ҳолам ёд нагирифтам, ки вақте калон гап зад, майда дамша мегира. Ин хаб мекуна охи. Зумон тақриб кадай, ҷавоб те охи. Охи, ота гуфтӣ хаб кун. Занак, хаб. Биё бихе, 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 ман афта ном тарам, бихе. Куҷо кайсен, бача? Ман қатъи гап задисам. Меган апая, видео накарди, қалинг арзон кунанд. Илоҳирам парвардигор, қалинг дусата шава. Омин, Аллоҳ акбар. Қалинг арзон буд, ҳар рӯз я зани мегирифтен. Ҳозир қалинг қимат шидага, яхе дамғили бобои маин зан надорен. Шумо мардакҳо ба хубира нестен. Духтарои мо арзиша доранд. Як хеле зан дорен, дар хона гӯшнай мерен, ба бевотона айфон мехарен, гул мехарен. Ҳақтона. Анам хе бирен заҳмат бикашен, меҳнат кунен, бирен зан бигирен, сарш натен, ба қадрш бирасен. Анам хе қалин қимат шава, дига шумо ҳар рӯз я занӣ намегирен. Хуб шид, қимат шид. Бо як бор дига мувофиқи талаб 200 шава қалинг. Духтарои мо арзиша доранд. Ба рӯзи умед чӯ мекунанд, ки хушбахт шаванд. Шумо пирхаро қалин ки арзон шава, ҳар рӯз я занӣ мегирен. Илоҳирам қалин қимат шава, ки дига ба як зан бимонен, ҳар рӯз я занӣ нагирен. Ва ёам ни ба рӯзи умед чӯ мекунанд. Омин, Аллоҳ акбар. Хушак пир шавен. Қалин қимат шид, зан гирифтен, мара фарёд кунед, ман ош бихӯрам.